Имрӯз якшанбе ай, дӯстон, ассалому алайкум. Нигаҳ кунед, ман имрӯз се-чор видео паси ҳам мепартом, дар байнишу як соат, 2 соат мегзара. Аммо шумо, илтимос, наворора дастгирӣ кунед, барое ки баъзе одамо ҳархела мошин мехоҳанд. Ба мошинои Корея мепартом, мошинои Тоҷикистона, мошинои Россиярам. Аммо ин им Шкода Октавияш мебинед, дӯстон азиз, 600 ҳазор мега, дар Фуд Сити ҳастай. Бо қатъи ами соҳиби чӣ дора? Шкода дора. Ишам чи аст? Боя Опел дика дора, Опелша 300, 250 хеле мега. Қатъчун Опелошона бигире, ишам бибине. Баъд бо якта BMW ай дига бародар, қатъи Тойота, бо бачаҳо ай Корея ҳастан, ва ёрам бигире. Яъне ки занг бизане, мошинои гуногун чахчах кунӣ, бигире, барое ки мошин хеле реклама бисёр. Дӯстони азиз, ман ёра, мутаассифона, агар ҳамрӯз напартум, се чорча успеть шуна мекунам. Паҳн кунед видеоро, лайк биштане. Бо пагаро шумо мошинтона фурӯхтанӣ меши ё мошинхар меши, мегӯй: «Кош ҳамон маҳал лайк мезанам». Ба ҳамон хотир, дӯстон, ин қарзе бармегардад. Мошинои фурӯши арзон, ба дили пур занг бизанед. И Опелша, ба фикрам, хато накунам, 200 ё 250 ё 300 мега, вайша 600. Хай, бо чахчах кунед, бачаҳо заруран мошиношо фурӯхта истодианд. Айнин бобоҷон, салом бигиред. Видеоро думбадум тамошо кунед. Худо нигаҳдор.